Салом, подписчикои азиз, ҳамакаса созин тенҷен. Соат намедонам 4 шудааст. Ай ман хона биромадам. Манижара историяша хай чале ки медоне. Дуру дароз шид, ҷаримаспорӣ мерава ё адвокатгирӣ мера, намедонам. Саховата встреча мекунем гуфтем. Ва ҳатто динанги влога монтаж накардам, напартофтам, меҳмон доштем, дер хор рафтем. Як рӯзи гарм, тамошобино, бовар кунем, 20 дараҷа дар декабр. Беҳад офтоб хушрӯ. Хай, давоми влога мебинем, чӣ кор бор қати машғул мешем. Чико? Манҷа интервю дод барои канали Таҷмал Машова. Ба мо ҳамҷая точно не бояд дига. Дар раҳ Зоира дидем. Зоира дидем, дар бало мондем. Стендои Зоира магарем то арт галерея бурорем. Ба бурем, торик шиде. Надоис намесем, ая соат ла-ла-ла фа-фа-фа. Кани? Ҳамҷа мемонем. Уна буд вай дровард. Рафтем. Даҳунда выставка доштанё. Подписчико. Дедушка Мороз. О, хоровод буда иҷода. Интересно, кадом касса мерафта бошанд ё? Ина да Ашан чӣ гапа? Барфи хирси сафед омада, барфи сафед мегӯ. Прямо ниш птеша мегирад. Интересно, шона сурат гирӣ. Ман шир харидам, кола харидам, роут. Манижа дар радио Озодӣ мебарояд дуюм бор. Подписчико, омадам. Намиҷода сухарӣ кадистам. Руған кардамшон, приправа кардамшон, иро пухтан дар кор. Гороховый суп кардам. Ягон кас хӯрд? Будакора гренки кардам. Нарас! Дахай уже зимистон шуда, ҳама субҷесиан шакарчоёро бинед, тайёр. Кетчуп. Чӣ қати мехӯрда боша кетчуп? Анам хеле барои Равшан. Кетчуп овардай бу. Уша колбасаи нопухтаро да болош мондай. Анам хеле пухтум. Басай, басай, басай. Медонам ки ё супа нағз намебинам, барои минудай хеле кардам. Басай, бихӯр. Калоно шӯрборо хӯрдан ё не? Одамое ки мегӯянд ки о дидам, хосияти ягон чи паз монда маъқулай пухту пазветина. То вақте ки ман ҷамъ кардам дастархони инора, духовка да берун мондагӣ буд, аёдам вообще биромада аки барсико да нонои майда чайдара метим гуфтам, биромадам ки ё дуд ай духовка биромадеста. Қариб сӯхтян сухарико. Даҷа монамшон хунук шаванд. Баъд ё шӯрбо қати зур мегзаранда. Подписчикои рӯз Дилафрӯз самбуса ба дилиш худаш пухта, и килчоша шуоша гирифта ба худаш, ба маълимаша, ялавоша ба мура монда. Хамир када буд. Ай, маска ҳама чӣ хуб нестяне. И самбусаҳо, и дурунаш чӣ дора? Чӣ кор кади аввал самбусаҳора? Баландтар газа. Картошкара ҷӯшонда буд аввал. Рецептша интернет дида. Ба чира реза кардам, шуштумаш, пиёза дохтам, рафтам дохтамаш, рафтам чӣ хардим, фарш. Фарша дохтам, фарш ов шуд, мо печондем, ба фарша дохтем. Бирён кади охи чизора? Ба ёро печон, печонда. Дадаш лаҳзаҳои боро тамом шуд. Ака печ. Не, ёра чӣ кардем, хабар зиёд кард. Чӣ набуд начинка. Баъд чиро гирифтем, пақ задем. Начинка набуда. Ёра бина чӣ фигурош, чӣ бетарян дие? Мешаматам, мемдита. Ёша маша кард? Ёша маша кард, кривые руки. Ай ту ҳам ё хушрӯ, беҳад хушрӯ. Кривиёша маша да. Иниша маша. Ахтаем каҷалои таряне. И ба ҷои ини ихе бояд бош. Хай тамошо бинам тарида. Хамираш не, хамири ба мазза. Хамирш аст. Ай дарс омада буд, хамир карда буд, дар дуруш руған дохт, дрожжа, шир дохта, ҳама чӣ дохта. Короче, кадомиша ман авята газида будам. Хамираш ча? Воздушный. Растяги. Нам халик. Килчоша уже бурда ба ҷо куда фага маълимам дам ба. Шумо айма реклама заказ бикунен ай Инстаграм. Инстаграм ай ҳами реклама заказ. 50 сум. 50 сум дар рекламаш. Ҷамъ мекунӣ, чӣ мехарӣ? Ма велик. Велик мехарам. Некам пишаки бепуст харидем. Мо пишаки бепуст, бепашм ба ҷои буга. Бепашм харидем. Инам хеле хайр. Дашан дидем ҳамин лого кард. Ой, как приятно. Подписчико, сухариком ка ба маза омадагиам, ба приправаи ролтонайкоам хеле кардагиам. Тифалмонам хеле звук бировардеса, ман намедонам чӣ кор карда. Ям хеле звук кати чой меҷӯшад. Беҳад звуки баланд. Макарон шӯрбошон кардам. Айчи хунукӣ меояд. Айчи хунукӣ меомада. Руғанора мекашад, номушаёд меомад. Хулосанам хеле ози мерам. Манижа занг зад, ки пеши зои равем. Гуфтам хай ма алиоз меом. Подписчикои ман нав рафтеста, сухария хӯрдум, макарон шӯрбо тайёр шуд. Ҳозиро бояд ман авқотам тайёр боша, ба куҷои бирай ба бира. А можно снимать твой макарон? Не, илтимос, макарон бегӯшта съёмка нака, ки меган. Мемри ки кам да дуги кини гӯшт харида дегр. Ранге ки да комментария вай нависям. Можно эту смайлик снимать? Да, можно смайлик. Вот смайлик. Рухшон дига метарса ки да суд метяшад. Можно, можно. Бачи тамошобино дар комментариям нависян, ки ай мошинхариро хоната ремонт мекардӣ. Охе, одамо, ман мошин намехарам. Бо именно ҳама одамои дахл дора, ки картачаи бади. О, ма картачаи бад мара худоам хеле. Картача мара худоам хеле офарида. Так что картагӣ мекунам, ҳаққастрост мехӯрам, мегардам. Короче, мошин намехарам, мошин подарка, чӣ хеле гуфтумтона. Ха бо ягон кас дига хар мекунад, ремонт подарка мешава, путёвка подарка мешава, билет подарка мешава. Шумо фақат тамошо кунед. Уже тамом. Раз шуморо ман худ ман хеле одами спокойный, одами хуб гуфтум, не, не гандаи, ҳо ма гандаим. Ош оварди, ҳамиқа гӯшт овардӣ. Изо намекаши, видео мекунӣ, ҳамқа гӯшт меёре. Изо намекаши. Не, ҳами гӯштом дуруи дег дуромада. Меброрум, шо мегум, аб гӯшто шумо да ош як ба як несте. Бо медрем, ҳамун тарам бо мин. Оли бе, ман инҷа доказать мекунам. Бояд якта меомад, дута омад ҳайдату. Не, хай барои мо хейтро. Это называется, что панҷ ангушт як нест. Кумон ангушта, ангушта ҷамо. Вот ангушт, вот ангушт. Это ангуште ки кор намекунад, служанка дорад, ҳамин хел. Ангуште ки худаш деги сиёҳба мепазад. Вот так зинда бошед. Хай подписчико, ма брам. Делай манижада адвокат гири. Не! Не! Хонаи биби омадем, чӣ овардем? Ош. Рухшон ош овард, ман гуфтам тез алали дига организовать ки ман бибидам баъд метавонем. Биби нагу файрод накунай, фамдараю ку бра. Шустра мерем ки дер шид. У карат мо омода будем. Биби да нагуфта будем ки приключения кардагиай манижа, вале ба фикрам биби фаҳмидай, барои ки манижаро қапид. Навзоиштам. Чӣ гап ай? Кӣ гуфт айша? Во! Бузург гуфт. Сол 92 нест. Ҳеҷ кара сир намекунад, сол 92 нест. Биши рафтем, ҳеҷ ка бад намекунад, соат 5 шид. Бузур шеф турма, ҳама новостра медонам. Негра? Ниагара, чи намедонам. Майли хай. Омадем зданияи пойтахт. Ҳамҷада мо солои ам лифто кор мекарда бошам. Соли чанд буд маъниш? 14, 15, 15, 13, 14, 15. Биҷиқ, чӣ соли тахшу? Кор кардагем дар компания Инвектор. Зурник пул мегирифтем, мо чанд проект доштем, баракаташ да. Ки траиҷа оварда буд? Хосият. И ты начал свой новый бизнес. Кабинет чанд? Дуюм кабинет, даиҷа садум, чорсадум ай. Ина тамошобино, мо омадем инҷо дар коллегия адвокатура чи, оз мебинем инҷа чия, дӯстони азиз, иҷа ва инаҳа фонди ҷамъияти сулми ҷамъият ба ҳуқуқи инсон. Короче, иҷа ҳама чикати ёрдам мекарда, манижара ҳамҷа фарёд кардан, нақл мекарда, манижа як бурга историяш аз сари на. Тамошобино, ма қайсодум ки скучни навис нависи манижа ба омадум поён. Даиҷа манижа хеле печеньяи бискрем оварда. Кадоме ки да ёдаш боша, вақто амиёро пачкаҳаки мефурӯхтан, чӣ қадр бамазза да назармон метофт. Мехӯрдем, мехаридем. Ҳозир як нозу неъмат ки бисёр шудагиай, хиёл мекунӣ ки обычный печень. Пеш кам будак, да? Пеш где-то солои 92 да назар дорум, да? 92 не, 98, 99, вақте ки нав магазинчико пайдо шудана, инам хеле чияко печенчаву дигаву дига чизо ба савдо биромадан. Подписчикое мегӯянд ки чӯба маша хича нишон наметия. Ман намедонам маша чӯ вақт нишон наметия, чӣ проблема дора. Наки маша синфи 8 а ва и канали мада нав бо нав одамои нав омадастиян ки тамоман ай канали Рухшон омадастиян, бо намедонам кадоми сообщество мекунад, ай вай канало омадастиян ва маълумот ки надорам, ба ҳамин хотир чанд кӯдак дорӣ хеле менависанд. Хай дар давоми видео тамошобинош ба мефаҳмед ки ман чанд кӯдак дорам, ай ки ҷои чӣ кор мекунам. Ана барои ки димбора нақл кунам, одамо якумбора да интересно ирӯз бинам маша буж ай вай чӣ мегӯям, ша чи ами рӯзномаша ай нав кадеста, мегум ду гирифтӣ ҳамаша ки ай нав кадестӣ, рӯзномам гум шуд. Подозрительно тамошобино ки рӯзнома гум шавад. Дар куҷо гум шуд? Дар дарси физкультура дар берун. Точно дила Маша? Ё як раз се дошти, ду дошти, чӣ дошти? Не может быть. Бо звук шам намеброя. Инам хеле.